Ассалому алайкум тамошобинони азизи YouTube канали Маъмур Азия. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар якшанбе бозори ноҳияи Дӯстии Ҷиликӯл ҳоҷаги Ишбек Сатторов. Дар ин видео навор кардем мунҳои майда, гӯсфандҳои барадор барои тоқа, қушқорчо, қушқорҳои савдошидагӣ, гӯсфандҳои моддаву ёш ҳамаша навор кардем. Якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канали мо обуна шавед. Дар тикток канали мо ҳам бидроед. Дар тикток канал тез чӣ мепартоем? Говҳои гӯсаладори фурӯшӣ мепартоем. Метавонед дар оҷа тамошо карда маъқул шуда биша метавонед савдо кунед. Бо дастафтош ҳаст ҳамаш. Видеоро то охир тамошо кунед. Сарбаланд бошед, саломат бошед. Савдо шудестай манаи барача қушқор будааст. 1200 мега нарша савдо мешава бо то 9000 бромадааст. Айвайда камам присудагиан 9000 гуфтам 900 сомонӣ. 900 сомонӣ. Мона гӯсфандои барадори тусоқ. Гӯсфандои ёшай мақсад 2100 сомонӣ гуфта истодагиан бо савдо мешава. Бозор пешиш 1800 кардааст. айвайда камам кардагиан 1800 пеш баландиш. $850 сомонӣ қушқорана ҳар душам қушқорча 850 бо савдо мешава. 700 сими бозор кардааст. Барачои ширмак мона барачо қушқора қушқорчо будааст. 1200-1300 меган савдо мешава. ҳар хел зависед дар пародаш. Найра то 1050 сомона кардааст. Ин майдарам 1000 сум поён. Буна қанча қилdi? Иша 900 сомон кардааст бузург. На барочои тоқа айдарни ами калоноша 600. Калоноша 600, майдоша 500. Мана ира унаи акам савдо кадеста. Мана қушқорчаи сори савдо кадеста 770 кадеста. 770 ҳозир кардеста. На барақушқорои фарбе 2500 сомонӣ мега нарша савдо мешава бо бозор баландиш 23 кардеста. 2021-22 то 23 ра. Қушқорои шишак бара қушқор на дута модабзора 1500 гуфтестай савдо мешава бо инош не буғзай не бачадорай бача парфтагиан ино 1100 сум мана иша бузург кардестай. Иша ӯзирашта конкретно нарх кардагӣ нест. Савдо шид наи така 930 сомон савдо шид. ҳозир 40 бите гуфтеста ҳисобиш. ин савдо шиду ама барои 10 сум ҳозирашта кашокаш дорам. 930 сомон. мана барақушқоро 2300 сомониян савдо мешава бо бозор 1950 кардестай. 2000 ҷои пулгириш гуфта истодагия. на барои калон қушқорай
алафур шидагиян ино айшир бурумудагиай 1200 дуташ иш 1300 1300 а? Хамеша 1400 будай 1300 ма гуфтам. Хоб 1100 сомон бозор кардаиста иноша 1000 сомӣ кардаиста бозор. Бузғалоро чандика? 350 сомони бузғалачора караган. Додагиш нест. На пародашон соза маълумай худашон. Ну бузғалои майда не. Мол мешидаги бузғалои мол. На барои калон 1300 меган савдо мешава бо қишқоран думбара бинед. иншолло амира пародаш хуб будай. бозорам ҳарчи кардаиста 1050 то 1100 сума. майдош бо дига нар 750 будааст. савдо мешавам бо майдош. ишам амунак ира пародаша бинед. На савдо шид сета қушқори фарбе дымбора бинед. 8150 сомон савдо шид ҳар сеш як ҷоя. хушшава моли зур гирифт. дымбара бинед 8150 сомон ҳар сеш як ҷоя. савдо шид барра 550 сум харидааст ира 600 сум. қучқорма? иш мода буда иш қушқорша. май қушқоро савдо шидааст. 7 қушқор 2400 сомони савдо шидагиай. ҳозир айқафошам нишон метавонам. 2400 қушқорои шишакам ба фикрам. ҳозир бо мепурсем сини солша. ҳардуша 6350 сомон кадааст. 6350 не ҳардуша кадагия бозор. ноша 2300 ино савдо шидагиян 2300 савдо шидагия. қушқоро айқафош мана дымбош фарбегиш 7 қушқор. на қушқоро савдо шидагия 2150 сомони. на сеташ. на бузи очабача 1000 сум мега нарша савдо мешава 750 сомонда надодааст. моли деҳқонай 750 сомон бозор кардагиай надодааст. савдо шид гӯсфанди барадор очабача бараш хеле калонай 1500 савдо шид. 1500 очабача савдо шид. ита барра рои фарбе калон 1100 сумӣ савдо мешава. бозор ҳар душа як ҷоя 1700 кардааст. сои биша ошно на буқаи карпат савдо шид. пародашам созай фарбегишам нормальни фарбе шидагиай на ҳазори ровна савдо шидааст.
Tamam.